Боз баҳор омад, шефтаам, мастам. Оҳ, ки меларзад боз дилам, дастам. Атру насим акнун бода шудаву афюн, беш намехоҳам, каз як нафас мастам. Ошиқиву дурӣ, мастиву мастурӣ, гар ту тавонистӣ, ман натавонистам. Яке аз оинҳои хушнудкунанда дар ҷашни Наврӯзу баҳор ин шеърбарак аст. Аз даврони қадим духтарҳо байни ҳам ҷамъ мешуданд ва бо ҳам рубоиҳои васфи баҳор ва Наврӯз мекарданд. Бибинем, дар ин гӯшаи диёр чӣ гуна шеър мехонанд. Хуб, духтарҳо, ин ҷо ман озод мемонам. Шумо дар васфи Наврӯз чӣ гуна шеър мехонед? Омад баҳори хуррам бо рангу бӯи тиб, бо 100 000 накҳату ороиши аҷиб. Шояд ки марди пир бадингаҳ шавад ҷавон, гетӣ ба дил ёфт шубоб аз пайи машиб. Наврӯз шуду ҷумла ҷаҳон гашт муаттар аз бӯи хуши лолаву сумбулу санавбар. Шумо чӣ шеър мегӯед? Наврӯз шуду лолаи хушранг баромад, булбул ба тамошои дафу чанг баромад. Мурғони ҳаво ҷумла бикарданд парвоз, мурғи дили ман аз қафаси танг баромад. Боз меояд насими навбаҳор, боз меояд садои обшор. Қатраборон боз борад ҳар саҳар, лолазорон боз рӯяд аз дигар. Бо таманно бар диёри тоҷикон боз меояд арӯси гулфишон. Марҳабо ба диёри меҳр, ба диёри нозанинам. Тоҷикистон.